тақрибан 2 ҳафта пеш хабари парвариши садҳо хук дар шимоли Тоҷикистон баҳсҳоеро ба миён овард, ки онҳоро чаро ва барои чӣ нигаҳбонӣ мекунанд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ барои огоҳ шудан аз қазия ба маҳалли парвариши хукҳо рафт ва ба молики он ҳам суҳбат кард. Дар як тараф обу замин ва дар тарафи дигар мардум. Ферма ё ҷои парвариши хукҳо дар деҳаи деҳмоии ноҳияи Ҷаббор Расулов дар наздикии дарёи Сир ҷойгир аст. Дар як тарафи он заминҳои кишт асту дар паҳлӯи дигараш мардум зиндагонӣ доранд. баъзе аз сокинон гуфтанд моҳо боз аз бӯи ғализ дар ин ҷо азият мекашанд. ба қавли Биёиша сокини деҳмоӣ мегӯяд, ки вақте шамол мешавад бӯи меояд. Бештар бегоҳӣ бӯи ғализ хеле ба назар мерасад. мақомот дар бораи шикояти сокинон чизе нагуфтанд, вале соҳиби ферма барои партофтани ахлоти хукҳо ба дарёи Сир ба ҷавобгарӣ кашида парвандаашро ба додгоҳ фиристоданд. ба ӯ аз 140 то 240 соат кории ҳатмӣ, ҷарима ё то 2 сол маҳрум аз озодӣ таҳдид мекунад. ба қавли Насим Дусматов сохтмони фермаи нав дар теппаи Рӯҳакӣ ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷараён дорад ва қарор аст то 1 моҳи дигар ба поён расад, вале ҳамаи кор аз додгоҳ вобаста аст, ки нисбат ба Дусматов чӣ қарор қабул мекунад. Насим Дусматов молики ферма мегӯяд, ки аз он чи дар атрофи кории ӯ мегузарад хабардор аст ва ба зудӣ шароити нигоҳдории хукҳоро беҳтар хоҳад кард. ва соҳиби ферма гуфтааст: ман ин биноро ба иҷора гирифтам. Дар паҳлӯяш ягон ҷои зиёдатӣ нест, ки партову ахлотҳоро гузорам, ё бояд оташ занам, ё гур кунам. Агар шароит мебуд, техника оварда заминро мекуфтаму партовҷӯй месохтам, нақл кард ӯ рӯзи 26 июл ба хабарнигорони Радиои Озодӣ гуфт. мақомот мегӯяд бори аввал нест, ки қазияи хукпарвариро дар ноҳияи Ҷаббор Расулов мебардоранд. ба иттилои онҳо бештар Насим Дусматов 2 ҳафта ҷарима баста буданд. ҳоло парвандааш ҷиноист. дар Тоҷикистон, ки аксари сокинонаш мусулмон ҳастанд, аз хӯрдани гӯшту равғани хук парҳез мекунанд, ҳарчанд шумораи ками афрод онро барои тавбат аз беморӣ истифода мебаранд. ин аст, ки даҳҳо нафар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои Радиои Озодӣ пурсиданд, ки хукҳоро ба чӣ кор истифода мебаранд. хабарнигорони Озодӣ айни суолро аз соҳиби ферма пурсиданд. Насим Дусматов гуфт: хайрдорони асоси ин нави чорво, яъне хукҳо, чиниҳо ҳастанд, ки дар корхонаҳои азими саноатӣ кор мекунанд. назари намояндагони корхонаҳо феълан дастрас нест, аммо садҳо коргари чинӣ дар шимоли Тоҷикистон ҳузур доранд. ба қавли ӯ дар пайи муроҷиати сокинон ҳоло аксар фермаҳои хукпарвариро зери назорат гирифтем. дар маҷмӯъ қариб 5 фермаи хукпарварӣ дар ҳудуди вилояти Суғд фаъолият доранд. ба иттилои расмии фермаи хукпарварӣ дар деҳаи Деҳмой танҳо ҷое нест, ки ин нави чорворо парвариш мекунанд. Абдуҳамид Ҳокимзода, сардори раёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Суғд мегӯяд: дар атрофи шаҳри Гулистону ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ чунин фермаи хукпарварӣ вуҷуд дорад. ба ин ҳол шумораи умумии хукҳо дар парваришгоҳи Тоҷикистон маълум нест. мақомот ҳарчанд вақт аз ҳамлаи хукҳои ваҳшӣ ба мазоръ ё заминҳои кишт хабар медиҳанд. шикори як хуки ваҳшӣ дар Тоҷикистон 100 сомонӣ баробар ба тақрибан $10 амрикоӣ муқаррар шудааст. бар асоси қарори ҳукумат ба ҷуз аз фасли баҳор дар мавсимҳои дигар шикори хук иҷозат аст.